зариф бобоев, як сокини шаҳри Кӯлоб, мегӯяд, ки роҳбарони терминали мусофиркашӣ қасдан дари хонаи ӯро бо 2 контейнери калон бастанд. Ами ози нами хели стодагим қати ай тарафи дисти ростам хуб магазинои ҳамсоя уҷа ҳамсоя нав ҳамсоям ай пиштам ина заправкай айнаи барам автовокзалай пешим автовокзалай ҳамун мардак инсоф надора ягон майда ақл фаросат надора дуромад даборо дидагиян хонаи мара ҳамун нақли об разум раи мара маҳкам кагиай ай худо наметарса ки марам хели кадесай. ин 2 контейнер дар кӯчаи Нонгоҳи Поён рост дар назди дари хонааш гузошта шудаанд ва ин сабаб шудааст, ки хонаводаи Бобоев ҳар рӯз маҷбур мешаванд, ки аз пушти хона дарро кушоянд. Ба гуфтаи Бобоев ин корро барқасд карданд, то ӯро маҷбур кунанд, ки хонаи худро фурӯшад. вай мегӯяд, ки ин амал ғайриқонунӣ аст ва борҳо ба додгоҳу прокуратура муроҷиат кардааст, вале то ҳол ягон натиҷа нест. раи мара маҳкам кардам ва суди шаҳри Кӯлоб дарафтам ариза кардам додам. Гуфт ки амрӯз суд дир омадам дар телефонам запис карги доштам ҳамин контейнерро нишон додам. Гуфт бинавис ариза бинавис ман хеле губр кофтесам. Прокуратураш дам навиштам ам хеле раиси шаҳри Кӯлоб дам навиштам ам тари. масъулони терминал бисёр аз хонаҳои атрофро харида ба ҳудуди терминал ҳамроҳ карданд. ҳоло дар дохили терминал танҳо хонаи Зариф Бобоев мондааст. Фирдавс Саидов, мудири терминали мусофиркашии Кӯлоб, мегӯяд, ки онҳо ба Зариф Бобоев пешниҳод карданд, ки хонаи худро фурӯшад, аммо гӯё ӯ розӣ нашудааст. Вале худи Бобоев мегӯяд, ки воқеа тамоман дигар хел аст ва ин иддаоро рад мекунад. ҳамин дарвозаи ман ҳамуда халал мерасонад ман ҳамита мебиром ман гуфтам бародар агар халал расонад дарвозаи ман марҳамат кина бихарш ман мебиром мерам ҳами ҷо ягон ҷои гапш нест ягон проблема нест бо ман як ҷои дигар бо ҷо меом зиндагӣ кан мегирам ҳамин сарам дата ягам паҳно боша ай барфу борон ҳичи гап нест мабте мен мехезм мерам. гуфт як хона дорум алишиш мекунем рафтан хонаро дидан хона намешава хонаи кунаи ҷазирай ман гуфтам ки ошно хона намешава пули нақдам бите бигириш бира. ҳоло ҳам Зариф Бобоев ва ҳам роҳбарони терминал якдигарро гунаҳкор мекунанд ва ба идораҳои давлатӣ ариза додаанд. Зариф Бобоев ва дигарон мегӯянд, ки оқибат ин ҷанҷол хотима меёбад ва давлат ҳаққро аз ноҳақ ҷудо мекунад, вале то ҳол аз тарафи идораҳои давлатӣ ягон хабаре нест.